ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. мо дар шаҳри Новосибирск қарор дорем, дар як қишлоқиш. гӯспандои худмонай бисёр ҳамин саволо мешавад. гӯспандои худотонай хонатон дар кадом шаҳрай? беру камтар шамолай. намедонам овозам рафтасе нарафтасе. ҳозир микрофонам овардаги микрофонам мемонам. ана мешинем қати шумо ҳамсӯҳбат мешавам инҷа гӯспанд чаронда. ҳавоамон ҳавои беҳад ҳавои хушрӯ кардагиай 20 градус гармай. алафоям алафо хушрӯ биромадиян. гӯспандо ба ҳазур чарида метонанд. ҳамқайки анамиҷа забураку майдаҳай бизо надрои анамиҷа гуфта шикоят мекунанд. мо ҳамиҷа мебироем қаравлӣ када мечаронемшона. исма ягомҷо ба ҳазур мешинем телефонам мемонам кати шумо суҳбат мекунам. аз ман айра ис биёрумшона. акнами дашти калон мондагӣ бояд ки ҳамуҷа бурояну иси бигзаранд то ба кадам худо беру беҳад шамол. боз ҳам ассалому алайкум тамошобинони азиз. ман инҷа гӯспандома чарондаестам. мехоҳам қати шумо ҳам суҳбат шавам ва ба саволҳое ки ҳамрӯз эфир кардагӣ будам бисёр ҳам саволҳо доден. ба саволҳои шумо ҷавоб гӯём ва шахсоне ки бовар надоранд дар кори фаъолияти ма дар ҳаёти зиндагии ма, мехоҳам ки имрӯз бигем ки як суҳбати озоде барои шумо дошта бошам. ва чихеле ки шумо медонед ки муҳлати 1 сол зиёд шуда ман блогерӣ кор мекунам ва он чизе ки ай аввал буд зиндагии ма ҳақиқӣ ва ман ҳамаи шуморо чун як дӯстои наздик ҳисоб карда ҳамсӯҳбат мешидам телефон кати ва ҳаме бигем ки суханҳои шумо комментариҳои шумо дили мара ба қувват гардон ки ман ба ҳамин рӯзҳоро бирасам. аввалш аз худованди якау ягона ҳазорон бор шукронаи аллоҳи меҳрубон мекунам. баъд дуюмаш бе дастгирии шумо ман ба ин қуллаҳо намерасидам. ҳамаш дастгирии ҳамаи шумо буд ки ман ба ҳамин рӯзҳо расидам. албатта негатив, албатта суханҳои бад беҳад бисёр буд, лекин инҳо сари роҳи мара намегирифтанд, барое ки ман фақат мехостам ки пешравӣ кунам ва зиндагима дигаргун кунам. хулоса ман Раҷабова Саида бриллиантный директор компанияи Фабелик дами мамен кор мекунам. дар шаҳри Новосибирск зиндагонӣ мекунем. муҳлати 10 сол аст ки ман дар шаҳри Новосибирск зиндагӣ мекунам ва ина суханҳои мара бисёри подписчикои ман медонанд, бигем уже маълумот дар бораи ман медонанд. ин суханҳо барои он шахсоне ҳаст ки тоза пайваст шудагианд дар канали мо ва бисёр ҳам саволҳо мекунанд ки дар куҷо зиндагӣ мекунед ва чанд сол шуд ки мо дар Россия зиндагӣ мекунем ва шумо гражданини Россия ҳастед. муҳлати 1 соли ров намешавад ки ман гражданини Россия шудагиам. так бигем гражданин набудам. фарзандои ман ҳар сеш дар ҳамин шаҳри Новосибирск таваллуд шудагианд. 2 бачаву 1 духтар дорам ва ҳар сешам бигем гражданини Россия ҳанд. худам двойное гражданство дорам. фарзандом бигем фақат ҳамин гражданини Россия ҳанд. хулоса соли 2000 бигем ки 20 буд. 2020 буд, охиронош буд ки ман канали ютуби хидмат кушодам ва оста бигем ки канал ма пеш бурдам. азбаски ки ман дар ҳавли зиндагӣ мекардам худам то қад зиқима ба ҳамин канал ҳам бигем бировардам. аслан ман барои пул кор кардан канал кушодагӣ будам. фаҳмидам ки ҳамин тариқ пул кор мекунӣ ва мехостам ки ямане ҳама занҳо орзу мекунанд, мехоҳанд ки дар ҷои шитагишона пул кор кунанд ва ман дар ҳамин соҳа бигем муваффақ шудам ва ман бисёр ҳам пулҳои хушрӯ кор кардам, лекин ман пул ҷамъ кардан наметонистам. ба пули ютуб ман фақат чизе ки мехостам ҳамро харидорӣ мекардам. дар хона чизе дар кор мешид, фарзандо чизе ки дар кор мешид ман харидорӣ мекардам. баъд оста бигем ки як 5-6 моҳ кор кардам. наставники ман Абдуллоев Парвиз ва Абдуллоева Манижаҷон наставникои ман ба кор даъват карданд. дар аввал ман боварӣ надоштам. бисёри аз анҳо чихеле ки ҳозир боварӣ намекунанд, дар аввал манам ҳам хеле боварӣ надоштам. ана баъдан ман бигем ки вақте ки ман дар группашон добавит кардан, вақте ки охири каталог мебиёяд ҳамая табрик мекунанд, муборак шава ба извания биромадӣ, ойликошона сурат мегиранд ва ман ба пул муҳтоҷ набудам. вақте ки ба компания регистратсия шудам, балки ман пул доштам. ай ютуб ман уже пул мегирифтам.
бигем ки ҳами 14,000 15,000 ки ман аз ютуб мегирифтам барои ман ин маблағи калон буда, барое ки мо занҳои хеле пула дидагӣ набудем. Фақат ман ҳами картамда бигем ки бисёри бисёр 1000 сум 800 сум 700 сум ҳами хел доштум. аллакай и барои ман пули калон буд. Ман ва ҳама мушкилиҳома уже бигем ки метонистам да буд карда, куҷое мехостам рафтан, тамошо, куҷое ки чизе ки мехостам мехаридам. баъдан мара ана ҳамин шавқе ки духтароя табрик мекунанд, ана ҳамин мара ба шавқ оварда, ман баъд вақте ки ман регистратсия шудам, сразу апама айтагам регистратсия кардам. шахсан барои апам регистратсия шудам, мехостам ки апамда кӯмаки хидмат бирасонам. баъдан оста ман бигем ки дар муҳлати 6 каталог бигем хато намекунем, директор шудам. директори компания шудам. 2 каталоги аввал ман тамоман кор кардагӣ нестам. Чени 4 каталоге ки ман сахт кор кардам, аллакай ман директори компания шудам. Мада ҳеч ка боварӣ намекард. Шавҳари ман фақат ами картинкаҳое ки ман нишон медидам, эй дуруғай мегуфт, у сукун хидат хита табрик кадеси, хид хита мегуфт колаш сохтагӣ, бовар намекард. як рӯз бигем ки ҳами гӯспандо гумшудагӣ буд, гӯспанкҳо будам дар мобайни ҳами лес будам, гӯспандои оварда иста будам ки ҳам хе наставникам табрик. ҳатто ман аму лични кабинетамда намедуромадам бинам ки ман чанд бал кардагиам, 3000 бал ки кунӣ директори компания мешӣ. Ман тамоман ҳамия нигоҳ намекардам, а наставники ман мада аҳамият дода меистода. хулоса ҳамин мобайни гӯспандо да будам ки хе дар телефонам смс омад ки муборак шавад, директори компания шудӣ. Дигар намедонам, ай хурсандӣ ман гӯспандоро чӣ хел хона овардам. хулоса ҳай хона омадам, хурсанд шудам, ай ман директор шудам. Гуфта ҳеч камада бовар намекард. ҳарчанде ки дар канал ман мегуфтам, ҳеч камада боварӣ намекард. 6 моҳ 6 каталоге ки ман ҳамихе директор рафтам, дар и байн старши директор шудам, серебряни директор шудам, ҳамихела мада ҳеч ка боварӣ намекард. лекин маблағҳо дар шоти ма ҷамъ шудан мегирифтанд. Ман метонистам ки ай пулам минус мекардам, бор заказ мекардам ва духтароё ки ай канали ма бор заказ мекарданд, ман уже пули компанияро дар дастам мегирифтам, бигем ода бор заказ мекардам, ай оили ки ман минус мекардам, пула ман мегирифтам. оста ман документ кардам, духтаро документ кардам. якум боре ки ман ай компания 180,000 ирсӣ гирифтагиам. ҳеч ка бовар намекард. ишамоз мегум ҳеч ка бовар намекард. Ман ҳамин маблағ гирифтам, мегуфтам ҳеч ка бовар намекард. шамола ака намедонам овози ма чӣ хел рафтестай. ана баъд хулоса ман ҳамин пункт вида чеки дар ҳамин район мон буд, ай ҳамунҷо рафта бор мегирифтам. ҳамун зана гуфт ки чӣ ба ки ту дар группаи директорҳои ҳамин Новосибирск нестӣ, мехоҳӣ иштирок кардан? Ман гуфтам албатта мехоҳам гуфтам. баъд кати менеҷери компания Фабелик мара ҳамун занак шинос кард ва мара сразу бигем ки ҳамихе бигем ки туғри ғалтид ки конференсия доштиян, ҳами хеле доштиян ва пул ҷамъ кардеста биган. Ҳамун конференсия дар иштирок карданаш 1000 рубл будай. ва ман сразу дар шотошон 1000 рубл гузарондам. Гуфтам ки ман мехоҳам ки иштирок кунам. ман барои чӣ мехостам? ман мехостам ки ба дигаро бигем ки чӣ хеле ирсо мегӯянд, доказат кунам ки ман директор кор мекунам ва ин ҳақиқат. хулоса уже ман званияи старши директори ма як каталог пасаш маҳкам мекардам. бо ма 20 рост кати директор киштагӣ будам. 110,000 компания ғайр оили ки ман барои ман падаркапули додагӣ буд. баъд ман рафтам конференсия, иштирок кардам, видео кардам, чӣ хеле ҳамааш мо шоҳиде дар каналам партофтум. уже бигем ҳама дар ватсап муборак шава компания, директори компания шудагия ки ман аллакай 8 каталог буд ки ман директорам, ҳеч ка бовар намекард. ана баъдан баъди конференсия вақте ки ман муборакбодӣ кардам, баъдан одамо мара боварӣ карданд. ҳозир бигем дар ҳамин момент ман фақат ҳамин ютуб қати кор мекунам. ман инстаграм да канал кушодагиам, лекин истифодаш намебарам. ами сурате ки сатри сирх кати мондагиам. мама блогер навистагиам, мама троих детей, ҳамхали навистагиам названи канал ма. Сайда Раҷабова ҳаям. а ҳозир боша ман духтаро ягом тикток, фейсбук, ана хеле чизо ман одноклассник тамоман истифода бурдагӣ нестам ва наметонам истифода бурда. дар ин момент дар тикток,
да фейсбук ҳамихелиё да айнон фамилияи ма канал кушодагиян, страничка кушодагиян бигем. Айнон фамилияи ма истифода бурда дигароя ба кор даъват мекунанд. хоҳиш мекунам бовар накуненшона. ман розигии хима додагӣ нестам ва ё ҳамун видеоҳо суратҳо чизои мара аз ютуб скачат карда страничка кушодаам, хали нағмаҳо кадестиян. ман чӣ мегӯм ба ваё? шумо пул кор кардан мехоҳед, ба номи ҳалоли худтон кор кунед. мара беҳад киноя задан. ой ту подавонӣ, ой ту бӯи гӯспанд мекунӣ, ой ту бу мекунӣ, шуд занг гирифт, ихе бисёр гапҳо гуфтанд, лекин мара нашикастанд. мара ягон тайваё шикаста натонистанд. анами ҳамон одамое ки ҳамин гапҳоро гуфтагиянд, ҳамон одамо ба фикрам ҳамин кора кадаистиянд. ай номи ҳалоли худтон канал кушоед, страничка кушоед ва кор кунед. ман розӣ нестам ва ҳамаи шуморо ба Аллоҳ меспорам ки ӯ қадамом намекунам. шахсе ки шумо ай номи ман даъват мекунед да кор, бовар мекунанд. Саида гуфта бовар мекунам, як қатон регистратсия мешавад. баъд мефаҳмад ки шумо Саида нестед, шумо ҳам кори кардагии худтон изо намекашед. барои ҳамин қамат дар группаҳом ҳам эълон кардам ки ман розӣ нестам ай номи фамилияи ма шумо ҳамихе мекунед. ҳатто кӯдакои мара шумо дар сайтотон партофтагиед, ҳатто бузугӯспандои мара шумо дар сайтотон партофтагиед. бигем фахр карда гав задеси ай номи ма. дар вақташ ҳеҷ катон мара писанд намекардед. ана ҳозир чӣ гуфтаниям духтаро? и ягон ҷои дурӯғуш нестай. аллакай ма пули хонама ҷамъ кардагиам аз пули компанияи Фаберлик. ғайр аз ин қадар расходе ки ман мекунам. дами момент бигем монетизатсияи ютуб канали мара бигем ки заблокировать кардагиянд. ман дигар ютуб пул кор карда наметавонам, лекин ман беҳад шод ва хирсанд ҳастам ва аз наставники худам розӣ ҳастам. аввалш худованд, баъдан анами наставники ман манҷаҷон ки ба мо роҳи бизнеса нишон додан ва мо ба ана ҳамин қуллаҳо расидем. иншоаллоҳи раҳмон имрӯз пагаҳ ман соҳиби хонаву дар мешам ва орзуи ягонаи ман аввал соҳиби хонаву дар шудан, баъд як пункт видачи Фаберлик шудан ва соҳиби як мошин шудан. ҳозир ман мегӯям барои чи и целама мондагим, и орзуҳоро ман кардагим. барое ки дар зиндагӣ вақте ки мо ба шавҳар мебуроем, мо шавҳар мекунем ва мо ҳама он нозу нӯзи бигем духтаримона дар хонаи очаҳомон монда мебиёем, ба шавҳар мекунем ва мутаассифона бисёри шавҳарҳое ҳастанд ки ана ҳамин бигем ки ҳурмату иззати моро қадр накарда хиёл мекунанд ки мо ягон хизматгор ҳастем барои ваё. моро ба якумаш ҳурмату эҳтиром намекунанд, ба дуюмаш чӣ коре ки мо агар дар хонаҳошон бикунем, чӣ коре ки чизе ки бигӯянд ки бикунем, соравно киноя миннати худшона мекунанд ки иҷа хонаву дари ма ҳай, хонаи очат нестай ки нозукараш мекунӣ, иҷа хонаву дари ма ҳай. ана ҳамин гап бигем анами ҷаймада омадагия ки худованд охир вақте ки зан гирифтӣ, вазифаи ту хӯрондану пӯшондану нигоҳ кардану ҳамаш дар вазифаи ту медурояд. ягон ҷои Қуръон дар наёмада ки зан биёя падрияд ҳама кори хонаитро бикуна. чени тавоноӣ мекунам, лекин болои ҳамиқа хизмат кунам, болоям як хатогира бинанд, и хонаву дари ма ҳай намефорад буро бура, и хонаву дари ма ҳай намефорад буро бура. ҳамин бигем ки мо ақл дорем худмон ки дар хона ки зиндагӣ дорем, лекин ҳамин хотиррасон кардани шумо мардҳо ба занҳо хиёл мекунам ки дуруст нест. зиқ кардани занҳотон мумкин ай 100% 1% мардҳо занҳошона ай рӯи шариат нигоҳ кунанд ва дигари онҳо ман намедонам ай ҳами бигем ки таҷрибаи зиндагии худам сухан рондаистам ва анамин орзуи ман ҳамин буд ва ҳар як он шахсе ки дар ҳамин компания ба кор мебиёяд, аввал шумо худотон да боварӣ кунед, худтон да боварии комил дошта бошед ки шумо куҷо рафтестен, чӣ кор кардестен. шумо аввал бигем ки орзуҳои майдаак намонед, орзуҳои калон монед, соҳиби хона, соҳиби мошин, соҳиби ягон здания, соҳиби дворец. аввал тоати ибодат ҷои аввала мегира. ана ҳамин кора ман барои чӣ дӯст медорам? барое ки намозу рӯзаи ман ҳамаш дар вақту соат шавад. мақсад ман намерам дар ягон компания кор кунам айсар то бегӯяд ки пешини ман қазо шава, асри ман қазо шава, шоми ман қазо шава ва ман ҳафтгорбод биём ба хонара. хубии компания дар ҳамин ки вақте ки
мо дар компания кор кардестем, мо параллел намехазем, авқот мекунем, гудагуна нигоҳ мекунем, ягон кори хонамона мекунем. ва дар инҷа бигем ки мо рафтаистем, мо уже коргар рафтаистем, коргарои мо кор кардестиян. дар ягон компания, дар ягон ҷои корхонае ки мо кор мекунем, вақте ки мо касал мешавем, вақте ки мо рӯзе ки кор наравем, ҳеҷ маҳал ва ё ба моро ойлик наметиҳанд. ҳамаи минус рафтаистае. ва айн ҳаминҷа ки чӣ хеле ки маъози мегӯянд ки сайда ту подавони, сайда и хеле мегӯянд, ин ҳаминҷа ози ма гӯспанча рондестам, лекин дар ходи ма рафтаистае, ойликҳои ма зиёд шидестае, минут ба минут, соат ба соат. барои ҳамин ва духтаре ки барои ки нав регистратсия мешавем, барои шумо чӣ гуфтаниям? Аввалш ки ин ҳамин номерои ма дар рӯи экран мондагиай, номерои ватсапи ма ҳай. Аввалш ки вақте ки шумо пеш ба кори фабелик мехоҳем ки кор кардан, мебиён регистратсия шудан, ки дастсари шумо калонае? Шавҳартон, хуштомандтон, қайсинглтон, ҳевартон, ҳар оила ҳар хелай. Аввал иҷозат гире духтаро, на вақти моро бигире, на вақти худтона бигире. Аввал иҷозат бигире, баъд айхтон боварии комил дошта боше. Ихе нанависе, яки ма одам наёбам чӣ хеле меша, яки ма кор карда натонам чӣ хеле меша. Бо мегӯм ки шумо просто айрӯи ному фамилиятон ойлик наметиҳад на компания. Ному фамилияи шумо на дар мо, на дар компания дар кор нест. Ҳаракат кардан дар кор, таварабарот кардан дар кор, группавой кор кардан дар кор. Шумо яхтон 1500 заказ мекунед, ба мегӯянд сайда ма кай ойлик мегирам. Барои як бор 1500 закази шумо кардан компания барои шумо ойлик наметиҳад. Ино шумо ина фаромӯш накунед ки ба ин қуллаҳо расидани ма муҳлат талаб кардагиай. 1 соли блогерии ма, 1 соле ки ма дар компания кор мекунам, шумо инёро ба назар бигире ки 2 сол шид ки ма бигем кор мекунам ва ба анҳамин қуллаҳо, ба анҳамин рӯзҳо расидагиям. Иншоаллоҳи раҳмон у қайд гаш намонда ба наздики хона дари хима бигирам, барои шумо навор мекунам, нишон метиҳам ва миннатдории хима ба ҳар яки шумо подписчикони азизи меҳрубон, занҳои азиз ва он занҳое ки комментариҳои беҳтарин менависед, фақат сайда ба пеш менависед, анамин як қуввати нерӯи дигар барои ман мебахша. Ман аҳамият наметим, не зиқ мешам барои комментариҳое ки негатив менависанд, ҳаргап менависанд, ман зиқ мешам, лекин кам ҳастанд. ҳозир беҳад бисёр шудагиае ки тарафдори ман, беҳад подписчикоманд ва духтарое ки дар группа қатима кор мекунанд, аллакай бигем ки сутун муҳраи ма шудагиянд, беҳад дар ҷое ки айнои ма гав зананд, сразу бигем защитник дорум, мара пуштигирӣ мекунанд, беҳад фахр мекунам. Ва бо як хушбахтии дигар ине ки беҳад дӯстҳои бисёр ма пайдо кардам аз ҳамин ютуб, дӯстҳое ки бигем ки ранги радной қабул кардагимшона ман ва ёра, ва ё уже хичон медонанд, мо ҳам суҳбатем, я дигаримон да падаркароӣ мекунем, я дигаримон қати гав мезанем, ҳамчун апа хоҳар, саҳар кати хеста уже да алоқаем, уже ман омӯхта шидагиам тамошобино. Ами чӣ бигем, ами ҳар саҳар мехезам, хиёл мекунам ами 5-6 та группа ҳай, ҳар якташон кати группаҳо да дуромада салом алейк мекунам, ҳар як группаҳом 256 нафари одамай. Ва ҳар яктаи ӯ бромада алейкум салом гуфтам, хегав мезана, хиёл мекунам ки як хидам қати вес ҷаҳон бигем як оилаи калон ҳастам. Ана бо чӣ гуфтанӣ будам, суханҳом беҳад бисёрай тамошобино. Хулоса нашинеда як ҷо нигоҳ карда нашине ки ки чӣ хел кор кардеса, ки ай куҷо чанд сум гирифтеса, ки чанд сум мегира, ихе накуне, фақат хитон бигем ҳаракат ки хитон накунен, ки хитон барои хитон результат нишон диҳен. рӯзи ид буд, хонаи акам рафтагӣ будам, дар лави дастархон шидагӣ будам, ма, янгам, яду занак ва духтари акам шидагӣ буд. Баъд дар телефони ма смс омад. Аввал як одам 2 бор занг зад, ма киштам, ба галасавой кардам ки ассалому алейкум, хоҳиш мекунам занг назанен, ё бинависен, ё галасавой кунен, ман ҷавоб метиҳам тuna. Аввали галасавойш хеле буд ки ма безорум ай гапи ту, ҳамин хеле галасавой кардаг буд, дидим галасавойш ҳамин хеле буд ки фақат наълат буд, наълат бар ту ки ту занакора бероҳа кардӣ. Ман намедонам ма кадом занакора бероҳа кардам. Келинои ма ҳар рӯз мегӯянд мо дар компания фабеликам гуфта наметавонам, пабелик гуфтеса, кор кардан мехоҳам, дар ҷонмон задӣ, ту имон надорӣ, ҳамин хеле гапҳои сахт гуфт. Бо мегӯяд ки ман занаки 45 солаем. Бо мегӯяд ки ҳамин галасавоиҳои мара бигир дар каналат бимон, монд ки ҳамун подписчикои ту худшон решат кунанд ки ки правай, ки ноправ.
ки лайк бисёр мегира бо ҳам хеле нестае. ман ҳеҷ мегум ба ӯ апаи азизи меҳрубон. аввалш ки ман ягом хафа шидагӣ нестам а ягом сухани шумо. ҳатто ман бигем маҳшаи хандарам карда будам ҳамон моменте ки гапҳои шуморо гӯш кардам, барое ки аллакай и хеле гапҳо дар ҷону ҷигари ман намедроя. пеш буд, пеш зиқ мешдам, лекин ман результата дидам, ман ҳараката дидам, ман бигем ки ба ҳаму орзуҳом расидам. И хеле гапҳо дига мара дилшикастаам намекунанд. ва ҳаст дар ҳамин командаи ма духтараке ки хиштоманаш қати қайсингалаш розӣ набуд, паноҳ кор карда ҳамин фабелик. Фақат шуш розӣ буд. Хиштомани қайсингалаш розигӣ надода буданд. ҳози ҳамун духтараки ма бигем ки 3000 сомон, 4000 сомон ҳар як 21 рӯз пас ай Тоҷикистона ойлик мегира. ва анамун хиштомани қайсингалаш аракай хичон мехоҳанд ки кор кунанд ва хичон уже ҳаракат кардастиянд ки келиншон регистратсияшон кунанд ва қатишон кор кунанд. ман худам ина худам фақат телефон шикастагиай шавҳари ман. иҷозат нест дар фабели кор кардан, фақат телефон шикастагиай. ман ами телефон харидаву кор кардагиам. пили ютуб ман фақат дар телефон харида рафтагиам. ана ҳозир результат ки ҳаст дига ҳечи намега. дига телефоном да кордорам нестай. мо барои ки ҳаракат мекунем? мо барои ягон бегона ҳаракат намекунем. мо ами занҳо мехоҳем ки ягон беҳбудӣ барои ҳамун оилаҳомон кунем ва шавҳарои мо худмонам хирсанд кунем. ҳозир ина даволи на ай зиндагӣ мара ҳеҷ кордорам нестай ки ман чӣ кор мекунам дар телефонам. уже медона ки ман и ягон кори бероҳагӣ нестай. и хариду фурӯш пайғамбари мо гуфтагиай и савдогарӣ и ягон ҷои бероҳагиш нест. охи и як савдогария компания фабелик ва ҳамун савдогар метавона и кора пеш бурда. ва ҳечка ай бигем ки ай батни модараш савдогарам таваллуд шидагӣ нестай ки сайда то нест мо наметонем. ҳамаи шумо метонед, фақат сабр дар кора, сабру тоқат мекунед, иншоалло ба ҳамун қуллаҳои баланд рафта мерасем. баъд амрӯзе ки эфир кардам, барои чи эфира хайне гуфта киштам, як ташнавистагӣ буд ки охи ай аввал хитам ки хушрӯ нигоҳ мекардӣ, шавҳарат зан намегирифт. ма чӣ гуфтанем ба ҳамун шахс? ба аввалаш занҳои пайғамбарои мо чӣ гуноҳ доштанд ки шавҳарашон дар боло зан мегирифт? и ягон сари раҳшона намегиранд. ман як духтаре ки гили чизера хӯрда дар шаҳр, дар бигем ҷигари шаҳр калон шидагӣ будам. ва ина зиндагӣ ма чӣ шид? ман омадам бигем ки ба гуфти шумо як подавон шидам. подавонира ман барои ки кадестам? ҳамин зиндагӣ, ҳамин кору сахт ҳамара барои ки кадестам? барои беҳбудии зиндагӣ, хизмати хонаи шавҳар ма кадестам. ба қадри ма бираса ай худованд подошша мебинад, намераса. ман ба аллоҳ супордагиамаш. ва ман ягом ҳамин қазанам гирифтагӣ, ягом чизам гуфтагиай, ман ягом занша ягом гапам гуфтагӣ нестам ва ягом чи ҳаққам надорам, барои ки аллакай ва ё худшон фаҳмиданд ки зиндагӣ чист ва и чӣ хел зиндагӣ буд. уже худшон фаҳмиданд, уже худшон дар связ биромаданд, гуфтанд ки 100 офаринат, ҳазорон бор офаринат. лекин ҳамун сабру тоқате ки мо занҳо тоқат мекунем, сабр мекунем, мардҳои азиз фаромӯш накунем ки и сабри мора ба қадрш ки нарасидем, як рӯз не як рӯз косаи сабрам лабрез мешава ва уже дига қувват намемона ба зиндагӣ. аслан ман худам ҳамин хелам ки агар зиқ шам, фақат ҳамин хов мебарада, дига на фарзанд, на авқоткунӣ, на авқотхӯрӣ, ягом чи дар назарам наметава. фақат ҳамин мегум сарма як ҷо бимонам, ховрам ки фикри ҳеччира накунам. ва он рӯзҳое ки ман дар айнами бигем қишлоқи шаҳри Новосибирск зидагиам, фақат аллоҳи меҳрубони худам медонад. бисёре мегӯянд ки хӯрданӣ дори, ана хӯрданӣ дори, одамо хӯрданӣ надоранд. алҳамдулиллоҳ мекунам, ман то имрӯза ягон бор гушнаву ташнара мондагӣ нестам. лекин ман фақат ба ана ҳамин меҳрубонии шавҳар, ба шахсе ки бишинам дар як ҷо гав занам, якҷоя бихӯрам, ба ҳамин бисёр ниёз доштам. аллакай оста оста дили ма ай ҳамин чизо монда. дили ма бигем аз мард монд ба ҳамин муомилаҳошон. мақсад дига чӣ гуфтаниям? ман на сиёҳ мекунам, на сиёҳ кардам. он се ки ҳақиқатай ман ҳамура гуфтагиям. чӣ гуфтаниям? ба ҳар яки занҳо аввалаш саломатӣ, баъдан хушбахтӣ, штоби бигем ки занҳои хушбахттарини ҷаҳон бошанд. ва
меваи зиндагӣ, меваи ширинии зиндагии мо фарзандай ва ба ҳамаашон фарзандҳои солиму бо 4 шакли дуруст орзумандам, ки зиндагиёшон хушбахту ширин боша ва самое главное дар зиндагӣ якдигарфаҳмӣ роли муҳима бозӣ мекунад. Якдигарфаҳмӣ ба ҳамаи шумо орзумандам, ки шавҳаротон бо шумо меҳрубон бошанд ва шумо бо шавҳаротон меҳрубон бошед. Ва ман намехоҳам, ки ягон зан бебахт боша ва ягон зан муҳтоҷ ба шавҳараш боша, муҳтоҷ ба оне ки мақсад ин нахарид вай нахарид. Не, якдигарфаҳмӣ боша. ин ҳами компания Faberlic чӣ ҷои бадиш дорад? Дар хона шишта баъди ҳамаи корҳо ками камаш дар 2 соат 4 соат мо кор кунем. Иншолло ами пул майли шумо пул кор кардам натунед, лекин ба боварии комил гуфта метавонам, ки шумо духӣ, шампун ва он чизҳое ки дар ҳамин компания ҳаст, шумо ба роҳи осониш уже метавонед дастрас карда. ҳоли ман борома гирифтагим. баъди ин видео борома мемонам. марҳамат тамошо кунед. орзуҳои худтона аввал бинависен ва барои орзуҳотона амалӣ кардан ҳаракат кунед. барои чӣ мегӯм бинависен? Барое ки он се ки шумо менависед фаромӯш намекунед. он се ки шумо орзу мекунед пага фаромӯш мешавад. ва шумо як коғази калон бигиред, бинависед, ки ман дар ин компания кор дадор омадам ва мехоҳам, ки соҳиби анами қадар чизе шавам. ва иншоллоҳи раҳмон мешавем. худованд ҳар яки моро ақл додай, мо бояд ай ақлои худамон истифода барем. хайр, занҳои азизи меҳрубон, давоми влогда ма борои гирифтагима мемонам. касоне ки кор кардан мехоҳем, хоҳиш мекунам фақат занг назанен, як галасавое кунен, тамом. тариқи ватсап, танҳо ватсап, ма кора шумода ҳаматонда мефаҳмам ва саросимаам нашавед. ма иншоллоҳи раҳмон ҳамада успеҳ мекунам, ки ҷавоб дим. раҳмат, ки то ами одаме ки як кас ки гав зад, ки ӯ одам гӯш кунад, иншоллоҳ ӯ пешрафта мешавад. унша уже сабр, анамира сабр мегӯянд, ки як каса то охира ки гӯш кардӣ, анамин уже худаш сабрай. майли, хай, тамошобино. тамошобино, инаи бором омадан, хела шуд бором омадагӣ шав. ана видео мекунам, ина видео мекунам, мегум бовар куне ҳами рӯз эфир кардам, қариб дамо эфир биканан бигиран. ва хиёл мекунам дастошон нарасид ба фикрам. ана хостум имрӯз подробности ҳамаи саволотонда ҷавоб дода, анами борои гирифтагӣ ма барои шумо муаррифӣ карда, икарат барои ҳами духтаракое ки бисёр духои арзон мегуфтанд, духои арзон гирифтам. ҳам худам хай мебинам ку чӣ хелам боошон, ҳам барои шумо нишон метиҳам. духиёи 300 сима, 350 сима, ҳами хеле икарат фақат заказ кардагиам. ози ҳамаша видео када барои шуморо нишон метиҳам. дар иҷа инами қабор 15000 ирсиш дагия. инами қад тамошобино. инаш фенай, хай фен қиматай ку 2500 гирифтамаш, чум 3500 гирифтамаш. хай ҳози бо ҳамаша мебинед чанд сум гирифтагиамаш. хулоса фен надоштам, ина соҳиби фен шидам. ай компания Faberlic. ҳай тамошобино, инами қачизе заказ кардам, кросовки заказ кардам. ма размери 40 мепӯшам, неки баншимер бидиан камтар. намедонам ҳоли фикр кардесам ки вазорат кунам накунам. беҳад мада маъқул шид. як киртаи джинс дорам, қатиам киртаи джинси аз май пакетшон бурорум. ина бине качестваш чӣ хушро, ҳози ҳамаша нишон тиён. баъд нархошона айчекаш мехонам. духтаре ки кор кунен, агар артикул шумода дар кор боша, ҳози ҳами артикулша бугум, ки баъда ватсап менависанд. куҷо шуди артикулаш? ҳози ина артикулаш. вайш джинсиш латагия, инаиш кожания. анаиш беҳад маъқулам шид. ишам беҳад хушрӯак, кожаный фасонак.
Mana артикули иш духтаро. Хулоса инами дута патинкара гирифтам. Як гала заказ кардагим вош калон талони бардан ҳамаро вазрак кардам. Укарат анако зиёра духира аяк лавҳуй мекунем. Ина хали собуни жидкая мила гирифтам дута. Якта барои ҳамом, якта барои кухни. Баъд дута айнаи дута будам гел. Ҳам қабошон хушрӯи тамошобино. Иша намедонам чия. Иша намедонам чия. Ӯзи мебинем иш чӣ боша. Иш мужской маска мега для кожи голови и волоси. Мужскоян ино. Ана ино мужскоян. Хулоса ҳам қабуҳошон хушрӯи як ҳодиса. Барои бачаҳома заказ кардам. Ҳамин детски гелам хеле ношон мегирем. Якдам тамом мешава. ҳоли як гели дига мондай. ҳози ҳамин чӣ хеле ҳаво гармай. ҳар рӯз обозишон намедурорум. Гур ҳози иро ҳамаша ма ҳуй мекунем. Иноро ҳамаша тамошобинам барои худам заказ кардагим. Ино барои фурӯш нестанд. Ино барои хидмат. баъд оли я набури хушрӯ тайёр мекунам барои муаллимаи бачаам да тамом мешава. Кумакта бурда метим шаки айсо муаллимашон мао мешуда. Анаи духи. ҳозир мебинем буш чӣ хелай. Вичам бине чӣ хел фасонак. Оҳо, беҳад бӯи нежни фасон. медоне ранги бӯи шафтолии ширинакай. ҳам қабуи хушрӯай тамошобино. Я ҳодиса бӯи бамазаи нежни. На сладкий, на свежий. Беҳад хушрӯ. Аяк лавҳуй мекунам ҳамаша неким запхошона бигем честна мегум бе ягон фанду фиребу дурӯғ. Ҳамаша катиш мо ҳуй кадестам. Инаи хелиш. Ино женскоя. Ебн чӣ хушрӯад. И ба фикри мужскоя чун худам намедонам олами. И мужскоя. Мужскоя сразу чувствует мекуни ки мужскоя. И медоне чӣ хел буш. И буш бигем ки да ҳами бӯи васмои элемент камтарак монанда ине ки ми камтар дига хела. Ранги ҳами бӯи свежи бӯи вална. Агар ки бидонем. Ро надорим ако. Кадомед даки дар кора ино ай ҳама духиёи арзони фабеликан. Ҳама духиёш мада маҳқулай. Ҳамаш качествени хушрӯа. Ана иша бине чӣ хушрӯ. Иш ҷоли буда. ҷоли ба фикрам. Иша бине чӣ хушрӯ. Иш женская. Иш мужской буда. Иш женская. Амиам қад таъриф мекунанд да ами духтаро да группа. Беҳад таърифш мекунанд. буш тамошобино да севи самаренка ва да севи савза гили сарбарги савз. ранги баргои савз намонанда. беҳад нежный. Хеле сильный нестай. Нежный пастай. Ку анам хали не. Иш анам хали. Ира ма сари ҳуй кардам. Барои Муҳаммад. И мужскоя. Ана чӣ бигум шарикия. Оз ман нишон месимтона. Вичам беҳад хушрӯакая. Патинкора да ипарамонем. Вичам беҳад хушрӯакая. Ана чишам. қитичашам беҳад хушрӯакай барои падарка.
ҳами сари муҳаммад акади мираб неку рӯғание ҳам қабуи хушрӯяи тамошобино беҳад бӯи зур бӯи восточни ҳози ҳама иноя нархоша мегумтуна ягон таши хели 1000 сума 1,5 тари неста ҳамаш нами 350 400 500 ина халияи нархошон бо айнои ма скидка кати меравад анамун 350 сума 400 сума ҳамаш айнои ма скидка кати меравад ана инаш иям духтаро беҳа таъриф мекунанд дар группа ё духёи чиям пешқадами Фаберлик аз мебинем ирӯз рӯзи духияй тамошобина ё и бӯи ку медона чӣ хелияй бӯи гули розовияй ку дар ҳами баҳор як гала мешинонанд ку погодки ҳамун гулое ки ҳамун сол мешукуфад тамом баъд дар бӯи хеле як намуд бамаззара монанда ранги меги ки торти бамазза ҳамқадда монанда иш чӣ хали боша оли меган сайда иқадар духира чико мекуна оли ба мегумтона тамошобина ма иқадар духира чико мекунам и мужское ами видиш маълума ки мужское сильный Валентин Юдашкин оҳо и бахичай тамошобина и бӯи ҳами резки мезанад аку бӯи мужской резки беҳад бӯи аҷоибот иноя бачаҳома мегӯм ки истифода баряд иш ранге ки женские ба фикрам ҳами хебигем ки қопча қатида корзинкаам дохтуму заказ кардам и ранги бӯи медоне ов меояку я намуд бӯи ов на овра қоқ кардаган меояку ой бӯи ба маза мекунад бӯи ов барин бӯи дайро худо ба шукр ҳазорон бор чӣ боша и тамошобино ира хадам специально заказ кардам ҷоши чӣ закош и хулоса барои аромат барои хона кришкаша ҳуй мекунӣ инаҳа ёра дар дилнаш мемонӣ хона паста яъни бигем бӯи приятна бӯи аромат от Фаберлик ҳамқа хушрӯяй аки тария ма дар ҳаёт мечтад намекардам ки тария ки ман кай бухарам та дар фикрам набуд пул меёфтам ҳадая мушкилӣ мабуд мекардам хак ҳазорон бор шукронаи худованди меҳрубон ки моро ба ҳамин компанияи Фаберлик роҳ нишон доду ҳазор раҳмати аллоҳ ба наставни ки манижаҷони қанду асал ки моро роҳи бизнеса нишон дод ва мо соҳиби анами қадар чизҳо дар хона шишта соҳиби анами қадар чизҳо ино ғайри бигем як лаваки кори мо ҳайда ғайри бо ойликҳои калон калон бонусҳои калон калон ай компанияи Фаберлик мегирем анаи духиям беҳад духи зурай иам харидорш беҳад бисёрай ай духирам оҳо и ранги вая
бӯи севи зарди ширини ба мазаеку анам хеле наене ки свежигиам дора, бӯи свежигиам дора. Ина охирон духи хосаҷа чанташи духи 1 2 3 4 5 6 7 8 ина ҳам духи наҳта духи ози ҳамаи духиҳо ман мемонам нишонтон метиҳам. тамошобинон танҳо барои подписчикам кадоме ай 2000 боло харид мекунад обязательно подарка бетол айнои маро када мешавад. ай 2000 боло зиёд харид мекунад. кадоме ки просто айма заказ мекунад 26% скидка кати роиш мекунам. чӣ хеле ки мада компания метиҳам ма байда ҳам херои мекунам. ҳар яташ бине видеошон хушрӯгишон ба хичумай. раса духи ба мазаи ширин ҳар якш ба худаш хушрӯ. тамошобино беҳад ҳамаш фасони аҷоибот гап нест. анайнош интимгелан ма результатша дидагим барои ҳамин қаи карат бисёртар заказ кардам. беҳад ёрдами хушрӯ мерасонад. тамошобино аз ма ҳамин инаи интимгело тамошобино васпалени ҳамаша бигем ки аҷоибот хушрӯ ёрдам мекунад. байнаи қалами чашм продавеси магазин мон заказ кард. беҳад хушрӯак ҳуй кадам дидамаш. чихе бигӯм қаламое ки мехари ай магазин ва ё мехрошанда чишимда аллергия метиҳам қичқичак мекуна. ина ира бине ҳам қахушрӯай нежни яки мулоимаки хушрӯ. гуфтам ҳоли видео кунам ба мёру метиҳмад. гуфтам и қалами чашмай ва ина ёш ваян подводка ҳамқа подводкаи хушрӯ маҳқулам шуда. айма жидкис буд и халина якум бор гирифтам. беҳад блестящая камтарак блестящая. инаш сиёҳая инаш ҳардушам подводкаҳан. ози ишам ҳуй мекунам. уш бигем камтарак сиёҳи берангак буда. иш ана чихели цвети хоки разноцветный фасон мешавад ки дар пушти чашм хушрӯ када гулмонӣ. ма нағз мебинам подводкара ҳама намуча. баъд бо чира чӣ накардам инаи сумкара барои нами яра рум заказ кардам. ҳамере салафани дунё дар дастат. гуфтам биёям хеле сумка заказ кунам. латаги хушрӯ мулоимак калона я сумкаи латаги калон бигем заказ кардам. ана ҳозир фена ҳуй мекунем. ба инаи узор барои ваяку барои пушти даст ранги вай арабура мекунана ҳиндуора мекунам. боли мекунам да дастам нишонтон метиҳам. ягом рӯз айни падарочни пакетора барои маълимаи бачама хай бо як план дорум ба бо хай иншоаллоҳ дар оянда мебине. ҳозир фена ҳуй кунама. орзуи деринаи ма тамошобино. духтаракон беҳад таъриф карданд дар группа ҳамин фенша. баъд розыгриш мондагӣ будам. як духтарак мам ай ҳамин фен бирдагӣ буд дигар тӯҳфааш кардем. ана чихе бигӯм беҳад таъриф карданд духтарако дар группа. гуфтам хайку биёй мам ята бигирам. ҳама гуфт беҳад фени качествени хушрӯай. бигем ки насадкошам ҳар хелаҳан. ҳоли бухай истифода барем иншоаллоҳ бо мегем результата меким. хай фирмини бо фирмини аёхе чандта насадка дора. ина хеле насадка дора. бӯйкунам нишон ким то на насадкаша. ина хеле насадка дора. ман ягон бор дар ҳаёти умрам фена якум борай тамошобино да дасти мекашам. ина дар ҳамин компания кор кардем. ма соҳиби ҳамаи чӣ шудем.
خیلی چیزا را ما اگه جای قدر یکی ابورا 10 دخی بگیری و یکی ابورا فیم بگیری و این قدر چیزی را اگه جا زوری ما میرسید. الحمدلله شکرانه به حساب خداوند میکنیم که صاحبی نمی قدر چیزی شدیم در همی کمپانیا در کار اومده. тамошобинои қачек ма кофтум хулоса наёфтум. ҳамаинем духиё арзонанд. мегум ку 350 400 500 600 мумкин 700 сомашам боша, мумкин 800 сомашам боша. дар ватсапам бинависен, каталога роитон мекунам. ҳамаша айнаи ма скидкати роитон мекунам. кадоми ай 2000 зиёд харид мекуна, лично айма падарка получат мекуна бигем. агар то 2000 ам просто скидкати роиш мекунам. ягон копейки шумодам, аввалу алам дар кор нест. ما که صاحبی قدر چیزشتیم ما میخوام که شما با نرخ ارزان صاحبی دوخی بگیم فین کراسوفکا صاحبی همه چی شوه. اینه کرمی سانسازشی تره من هر روز کدستم عجایب بود رزولتاتش عجایب بود گاب ندارم رزولتاتش ده یا تاش 30% ها یا تاش 50%. тамошобинои нахулоса ҳама духиёи ман ҳама коллексияи ман ҳоли давом дора. ман дар хидм цел мондагием ки бояд ки ман ҳамаи духиёи фаберлика гирифта харидори магазини хидм аввал хидм бошам. мегем ки компанияи фаберлик дар вақте ки регистратсия меши аллакай ин магазини та ба ҳисоб мерава. харидораш аввал хидм бошам, аввал хидм истифода барам ва ба дигаро тавсия диям. духиёе ки ман истифода бурдагием ана ҳаминоя ҳамаша ман истифода бурдагием. качествашон да гап нест. тойки духи свежишама сладки ҳамаш павибр чхеле ки шумо да маҳқулай. ва инаи духиёи новинкае ки ман ҳамаша бигем ки ҳозида қати шумо шоҳиди шумо даҳои кадам ва инаи фенам ҳама он чизҳое ки ман ай компания фабели гирифтагием ман специально бигем ки чӣ гирифтагием оина гирифтагием, шкаф гирифтагием ва мехоҳам ки тамоми чизи фаберлика гирифта хидм аввал истифода барам. бас кне тамошобино духтаракои азиз дар хона шишта фикр кардана як рӯз пеша биёин ҳамроҳи ма кор кунен. ҳама каса як ҷоя шуда орзуҳомона ҳамамон як оилаи калон шуда амалӣ мегардонем. хирсандӣ зиққи зиндагӣ монда ҳама каса як оила шуда дар компанияи фаберлик як группаи калон шуда кор мекунем духтаракои хушрӯ.